ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастед. Бардорон аз вафо ховарони гиромӣ, ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон, барои ҳар як лавондатон, барои видео паҳн карданатон, мияддорӣ хидмат ба ҳар яке шумо расонам. Ва касоне ки нав дар сайти мо Мирали ТВ обуна шед, хушомадед ба сайти мо. ҳазор раҳмати калом ба ҳамаи шумо. Хоб бардорон азиз, як сер шуд дар хонаем ва замоне сер дар ҳамон дуогӯ бошем. мегзарем дар масъалаи як видеои дарӯз пеш дар сайти мо баромад. ҳиҷомаи бепул қори гап задагӣ, баъзе бародаронмо хато фаҳмидагиян, неправилно фаҳмидагиян, ҳақоратҳои беҳад безеб кардагиян. Аллоҳ ҳидоятон кунад. хостам ки дар ҳамон масъала камтар фикр ақидама гап задам бигзарам. хеле шид рости гап баромадам кардагӣ нестем. ҳамон гапи пасту баланд бигӯмага узри зиёд бахшиш. хоб бардорон азиз ва пок ховарони гиромӣ, бубинеда гуфтагиян ки мақсади кадом ҳиҷомахонаи клей надорад ё нашидаед. бародаро хато мекунед. якунаш ки рақсиянда аллоҳай. ҳар як бандаша рақс фадодагия дар киҷо боша набоша. ба он хотир дар кор нестаи гапҳо задан. ва дуюмиш ки алҳамдулилла мо тӯли 4 сол шид кор мекунем, дукони хидмат дорем, клиенти хидмат дорем. мо ба ягон кас на бахилӣ дорем, на душманӣ дорем, на ягон хусуматӣ бардорем. ба он хотир дар кор нестаи гапҳо. бестен ҳамон одамое ки нафаҳмидед, неправил нафаҳмидед, комментарияи безеб кардагиян. як бор ман ҳамин расходи ҳамин корхонаро богум бигзарам, баъдан баъд хулосатонро бирорем, фикротонро бирорем, баъд комментария кунем ки чӣ хел мешавад ҳамин кор. бибинед бародари азиз, ман дукон дорам. дукони мада бояд ки аренда бутавон хеласта якумаш очрад. Якум очрад аренда бояд, пули аренда додан дар кора. дуюм очрад пули банка, сеюм пули леза, чорум перчатки, панҷум салфетка, шашум масла, ҳафтум перекс, ҳаштум очрад фитовочка. кадоме ки фитовочка дуромадагия медона ки ӯ ба светае. пули свет додан дар кора. бибинед ки чанд қадар расход дора ҳамин ҳиҷомахона. бо плюс и бардорон азиз, мо бояд обед кунем, завтрак кунем, ужин кунем, раҳпалӣ кунем. мумкин аст бардорон азиз. бибинем ки инаме қадар расход дора ҳамон корхона. анаки бестен фикр кунем ки ҳар рӯз ман ҳамин расхода ай киҷо меовам, ҳар рӯз бепул ҳиҷома мекунам. як бор фикр кардем ки ҳамин сума ай киҷо меовам, бо оборот додан мегирам ҳамира. фикр кардагиян ҳамон одамое ки неправилно фаҳмидагиян, ҳақорат кардагиян ку ин гапҳои мо ба шумо дахл дора. як бор бестен фикр кунед ки ман ҳамин қаразход дорам, ҳамин қаразхода бо пага меовам, оборот метам кора. дар ягон ҷо товур намегирад, дар ақли одам товур намегирад. ина хай ҳаста ягон спонсори сомдори вазбин ҳаста, ин ҳамин қаразхода ҳаррӯза ба гардан бигирад, без сум ҳиҷома мекунад мардума, без проблема. некҷа бо як гапи дигае ки бародарон азиз, ҳамамон инҷа коркунӣ омадагием ғарибӣ барои даҳан ома. нигоҳ кунӣ, як бародар дар корот меғалта, бародар мегӯян корро бикун, майли мега ба хотири ҷурагӣ, ба хотири бародарӣ, ба хотири рафиқӣ, ба хотири додарӣ як бор битиш мекунад, ду бор битиш мекунад, се бора мега гӯш карка биги албатта хел кашидан биги. ҳам халас. ана бесте фикр кунӣ ки бародарон азиз, ман як моҳ ба хотири Аллоҳ ҳиҷома мекунам. ман зиндагӣ надорам, ман проблема надорам. ман бояд ӯ зиндагима пеш барам, ман бояд проблема бикунам. дар ягон ҷо рост намегирад. морам дору дорем бародарони азиз. морам дору дорем, дору мефурӯшем. леки мегӯям ку на сих бисӯзад, на кабоб. вақте ки ҳамон чиза мо обтои меорем, даволош 100 рубл мемонем. ба хотири чӣ мемонем? Ба хотире ки пули як арендамон, пули як светмон, пули як питани, пулимон бояд. тамом. ҳамаро ба хотири ҳамон мемонем. даволои доромон 100 рубл, 200 рубл. анаки бесте фикр кунем ки ҳамин қачиз расход дора чӣ хел бесум мешавад ҳиҷомахона.
شما چه فکر میکنه برادران عزیز؟ اما بگم اگر یکم بیزنس دیگه داشته باشم پلوس هیجما یکم کارخاننده بیزنسی باز بین داشته باشم یک آدم میمونم کار میکنم و مردم چانس نمیتن خیلی بتن چوی پلید میتن پیتنی پلید میتن مقصد پلی مهنت هم میتن کار کدام بگی دیگه او بیزنس نیده فقط همین هیجام خانه همون داروهای تموم یکم بیزنسی که نداریم حلقه فکر عقیده داشتیم برادران عزیز گفته گذاشتیم میفهمید نمیفهمید با هم کمیتر هم نسید و چی گفتنیم ما هیجام خانه داریم در مترو توپلیستان بیشاوی ارمته 4 متر از هیجام ده کلمت که هیجام کنیم بیا انشاءالله ما در خدمت